фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе. мухлисону ҳаводорони футбол ба хотири пешвози мунтахаби футболи Тоҷикистон инҷо ҷамъ омаданд. мунтахаби футбол тавонист имрӯз номи худро дар саҳифаҳои таърихи варзиши меҳан бо ҳарфҳои заррин сабт намояд. футболбозони тоҷик барои аввалин бор дар таърих рохати бозиҳои марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиёро ба даст оварданд. воқеан дастпарварони Петер Сегерт кореро ба сомон расониданд ки мардуми тоҷик дербоз интизораш буд. ба хотири дастгирӣ, миннатдорӣ ва пешвозгирии самимонаи варзишгарон хурду бузург бо шиору овезаҳо, бо садои карнаю сурнай, таблунай дар интизори парчамбардорони меҳан шуданд. билохира пас аз соати интизории ҳавопаймо фуруд омад ва ҳайати футболбозон, ситоди мураббиён, маъмурони тими миллии Тоҷикистон берун шуданд. онҳоро роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон, Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, мураббиён, футболбозон, ёрону пайвандон, мухлисони футбол бо гулу гулдаста пешвоз гирифтанд. чунин пешвози гарм футболбозонро рӯҳияи хуш замъ намуда шигифтзада ҳам кард. ин ғалабаро барои тамоми мардуми Тоҷикистон табрику таҳният мегӯям. ҳамаи бачаҳоро барои бозии зебояшон таҳсин мехонам. бояд меҳнати тамоми сетоди мураббиён, роҳбарияти федератсия, ҳамаи кормандони федератсияро дарҷ намуд, ки хеле зиёд аст. ман мардуми тоҷикро мебинам, футболбозонро мебинаму фахр мекунам, ки тими миллиро ба марҳилаи асосии ҷоми Осиё баровардам. ташаккур ба ҳамаи мухлисон ва мардуми Тоҷикистон. Rahmat Tacikistan. ёдовар мешавем ки марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2023 аз 8 то 14 июн дар шаҳри Бишкеки Қирғизистон доир шуд. мунтахаби Тоҷикистон дар гурӯҳи F бо якачинҳои Мянмар, Сингапур ва Қирғизистон нерӯ санҷид. мянмариҳоро бо ҳисоби 4-0 шикаст додему ба дарвозаи Сингапур 1 голи беҷавоб задем. бо кишвари мизбон бошад рақобатро бидуни гол ба анҷом расонидем. ҳама бозиҳо қиин буд. ҳама қиинтараш бозии Сингапур қатъи Қирғизистон. барои чи Сингапур қатъи соати 4:30 да бозӣ карда буд, хеле гарм буд. Қирғизистон қатъи худтон медонед дербия, мухлисон бисёр буд. мо выполнять кардем, задача выполнять кардем, мо хурсандем. албатта дар ин марҳилаи мусобиқот ҳунари волои дарвозабон Рустам Ятимовро қайд карданд. ба маврид аст ки бо маҳорати баланди худ тавонист дарвозаи худро аз гол эмин бидорад. вале имрӯз нисбат ба дигар ҳамдастаҳояш нисбатан ором аст, чунки ба қавли худи ӯ ҳама қувваю тавон ва ҳиссиёти худро пас аз бозӣ бо Қирғизистон сарф намудааст. Конечно, впечатления только положительные, тем более мы, так скажем, достигли положительного результата, вышли в следующую стадию, то есть финальную. Только положительные эмоции. албатта ҳунарнамоӣ дар хориҷ берун аз сарзамини худ душвортар аст. барои футболбоз дастгирии мухлисон хеле муҳим ҳисобида мешавад. мунтахаби мо дар варзишгоҳи Долон Омурзуқови шаҳри Бишкек қариб ки мухлис надошт, вале онҳо медонистанд ки тамоми мардуми тоҷик дар пушташонанд ва мунтазири ғалабаҳоянд. аввал бозӣ ки вақти гейм ки мешуд ва мо фикр намекардем ки мо 20 нафар ё 30 нафар дар Қирғизистон ҳастем. мо фикр мекардем 10 миллион аҳолии Тоҷикистон ҳама дар пушти мо ҳастанд ва моро мухлисӣ мекунанд. ҳамакнун тими миллии футболи Тоҷикистон дар қатори 24 дастаи қавии қурра ба ҷоми Осиё 2023 меравад. қарор дар бораи дар куҷо баргузор шудани 18-умин ҷоми Осиё дар ҷаласаи Кумитаи иҷроияи Конфедератсияи футболи Осиё 17 октябр қабул мегардад.